ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ 01. имрӯз 23 октябри соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯшӣ арзон дар канали Саудо ТВ 01 пешкаштон мешавад. Нарх наво дӯстон аз 14,500 сомонӣ сар мешавад. Каравани 14,500 сомон дорем, просто зурибат тамошо кунед. баъдан WhatsApp барои реклама, чизе ки бошад дар ин WhatsApp муроҷиат бикунед. хонаҳай, заминаҳай, мошинаҳай, квартираҳай чизе дорем дар WhatsApp рӯй кунед, худо хоҳад реклама гузорӣ кард, фурӯшта мегузорем. ирӯза наварда дорем Daewoo Tico, Opel Astra, Opel Astra G, Opel Caravan, Opel Hatchback, Mercedes дорем дӯстони азиз. хулоса маркаи мошино бениҳоят бисёр, аз ҳамаи намуди мошино навор кардагем, тамошо кунед. дар видео лайк монед, дар ҳамин канали мо подписатсия кунед. чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp ба дили пир муроҷиат бикунед. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошен, ширкати грузопирёз ки акаи хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо борҳо бурда мешавад. душанбе, кулоб, фархор, ваҳдат, норак, данғара, фурғонтепа, моминобод, восеъ, ҳамадонӣ, шаҳри туз, темурмалик, калхозобод, уяли, хуросон, фархор, фахрободу, калхозободу, хулас ба тамоми самто борҳоро рӯй мекунанд. марамат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи нозим муроҷиат бикунем. бачаҳо азиз, дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. Opel Astra F дар кузуфи караван 18000 сомонӣ. солиш 95, мошин дар шаҳри Душанбе, 18000 нарх, газ, бензин, моториш 1.6 коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор дуд намекунад, коробкаш созай. савдои хуб дар пеши мошин. илтимос одамои мошинихар занг занен, срочна пул дар корай. каравани сафеди Opel Astra F дар кузуфи караван универсал. занг бизанен бачаҳо дар WhatsApp-шон, боз маълумоти иловагӣ оиди мошин бигирен. дар ҳамин видео имконият боша лайк монен, ҳаракат карда по-братски хоҳиш кесем. агар дар канал подписатсия кунен, ҳар рӯза видео мекунем, уведомление шумода мерава, накунен намерава. ба он хотир як фикртона бикунем бачаҳо. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G. Astra G фурӯшӣ, соли бароиш 99 сол. Astra G Sedan дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 49000 сомон нархш. бензини холӣ, объёмш 1.6, коробкаш боша механика. ассалому алайкум Astra G харои муҳтарам. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳо то моҳи январи 2026 ҳастай. утилизатсия дорад. боз савдо мешавад. ҳозирааш аз 49 та меган, яъне ки боз савдои соз карда мешавад. фикротона таги комментария баён карда монед. кадом маркаи мошин дар корай, ёки масъалаи хона заминуда, аз куҷо хона замин квартира дар корай, дар таги комментария видео нависен. одамои доштагӣ мо дароӣ мекунанд, шумо тамошо мекунед, баъд харид мекунед. савдогар савдо мекунад, харидор харид мекунад. Саудо ТВ сабаби савдошавӣ мешавад. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra H. ҳамин видеоро шумо бо диққат тамошо бикунед дӯстон. аз ҳамаи маркаи мошино якта дута мондагием да. ҳамара мақсад фикрша кардагӣ ҳастем. Opel Astra H солиш 2006 дар шаҳри Кулоб, 55000 сум нархш. бензини холӣ, мотор 1.6 коробка механика. WhatsApp-шон дар рӯи экрани шумо. маълумоти иловагиро гӯш кунед. краска ҳамин хел. мошин ҳолаташ беҳтарин, як даст аз вагон гаштагӣ мегӯяд соҳиб мулк.
55,000 мегем боз савдо мекунем. Фақат серьёзни харидоро дар WhatsApp ахираш 09511 муроҷиат бикунед. лайкҳоро монед, подписатсия кунед, навора далш тамошо кардан гиред. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон дӯстон. боз Opel Astra-G ҳастае ки дар кузови караванаиш. нигоҳ кунед, каравана. соли барориш 98 сол, караван Astra-G. айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 49000 сум меган. бензин плюс газ. объёмаш 1.6 простояй, инжекторай 1.616 иша ҳичи нагуфтиян. хитон персент. ҳамиқаки 1.6 механика, газ плюс бензин. хеле нарх ати фикр мекунем ки ягон 1.6 простой бояд боша. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. краска ҳамин ҳолат. мордаи фасон, қадду қомати хушрӯ. 49000 якчи нимчи. агар аз умми канали мо ки занг бизанед, худо хоҳад муомилаи состон мекунам. ба ҳам хотир фақат чизе ки эълон мекунем, харидор бошен, аз умми мо гап занед. мегзарем ба панҷумин мерседеси фурӯшӣ. мерседес бенз Е-класс. Е-классҳои солҳои 2005, объёмҳои 3.5 қатъияй, коробкаи автомат. нигоҳ кунед. солаш 2005 дар шаҳри Турсунзода дар регари пешина қарор дорад. 55000 нархаш, фақат бензин, 3.5 мотораш, камтарак хеле хӯрданаш зӯрая, неки кашишам зӯри бадай бачаҳо медонед. автоматика. WhatsApp-шона мегзорам, боз маълумоти бештарша бигирен. баъдан силкаи телеграм-канали Саудо ТВ дар таги комментария ҳай. бисёриё мегӯяд ки бародар реклама намонен. дӯстон нигоҳ куненда, ҳамин рекламаро бепул намемонем. мо ҳам зиндагӣ дорем ку. реклама ки мекунем ба манфиати мову шумо ҳай. шояд шумо бортона рӯӣ кунен, хонагиҳо қабул кунанд, ё ки як кас дига бачаҳо азиз. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. аз ҳамаи маркаи мошино мондагӣ ҳастем. BMW тройка. солаш 2002 дар шаҳри Душанбе. 55000 сум нарх. дизелни бачаҳо. мотори DVD дизелни. ака саларка бениҳоят хеле масъалаи мотора хушрӯ нигоҳ медорад, баъд кам мехӯрад, хеле кам расход айда. BMW солҳои 2002. хуб моторои DVD қатъияи дизелай. хулоса занг занен, маълумоти бештарша хитон занг зад бигирен. мошина мега рулавои насосша алиш кардан дар корай. хулоса атак ҳозирашта хадавоёш созай, дигаро созай. алиш мешава ба BMW-ҳои дига маркаш боша. шояд пул бутан, шояд пулшон бутен, фикр кунен, занг занен. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. 2107 дар ҳар як видео мегзорем ки любителош бисёрай. ҳарчанд ки солҳои пеш аки 2007 не ки мошинои советский ҳастай, любители бисёр дорад. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида қарор дорад. бензини холӣ, мотораш 1.7, коробка механика, 13000 нарх. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷат утил надорад. номерои ҳамин хулас, мотор, инжектор, коробка механика 100% ҳай. хуб сериозни харидоро 13000 якчи нимчи савдо дорад, занг занед. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшимон. Daewoo Tico. тикочаи хеле майда ки хушроҳакай. нигоҳ кунед, намуд шабинен, мордаша, қадду қомат шабинен. хеле мегӯям ра бишиним ҳай ка бигардам охи. бе таърифта бачаҳо. солаш 97 дар шаҳри Турсунзода, регари пешина. мега ки 24000 мегем, 24000 сомонӣ. мошине ки мисол састаяни соз боша, ҳеҷ вақт арзон намекунад. ира мегирен, ҳай карда мегане. краскаша тоза, номер дора, ҳолати нахаду.
24000, бензин, газ, мотор 08, камерасиходай фуромӯш мекунам. Заправкаша мақсад механикаҳай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Устота биёр мега, яъне ки бисанҷ. хулосаи гап фурӯхта мешавад 24000, харидории аниқ дар WhatsApp ахириш 5511 муроҷиат бикунем бачаи азиз. мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Caravan, каравани простой, солои 97. ин мошин айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. 29000 меган, гази бензин, объёмиш 1.6 коробка, механика. 29000 сомон каравани простой. Салом мардум мега. Мошин нахаду мегарда, утилизатсия дора, ҳуҷҷат утилизатсия дора. Моториш коробка 100%. бо муомила дора. Ҳозирашда 29 та меган, 97 сол бачаҳо. ҳай бо хитом персен далчи рақамҳои дастӣ ахири 3486 да аз умми канали мо метонен муроҷиат бикунем бачаҳо. ман фақат навор мекунам, шумо тамошо мекунен. сабаби саудошавӣ аввалиш худо баъд мо мешавем иншоаллоҳ, чунки навораи моро мардум ба хотири мошин харидан тамошо мекунанд бачаи азиз. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯши ахиронмон. Opel Hatchback. хетчбекҳои солои 93 дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 17000 нархиш, гази бензин, объёмиш 1.6 коробкаш, механика. мошин нахаду, мотор коробка 100, утилизатсия дорад. документ пура 1 сола, чашкиҳо варид надора мега, пусидагӣ надора, гази бензин кор мекунад. иншоаллоҳ 17000 мекунем, муомилаш мекунем. ирӯза навор дӯстон тамом шуд. чизе ки ёфтем, рӯй кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. баъдан WhatsApp мегзорам барои қабули реклама. чизе ки дорем дар ҳамин WhatsApp суратоша, видеоша рӯй кунен, маълумотоша нависонен. худо хоҳад дар якчанд сайтҳои ютуби, дар тиктоки, инстаграму, телеграму сомонтиҷӣ реклама карда фурӯша мегзорем. лайкҳо рамонен, обод бошем бачаҳо.